Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ва эфир часпид. Дилором Ахмедова, интер сустай чи? Ҳо, интернет ҳамқа суст, ки як нағз мешавад, як бо мечаспад. Намедонам, духтаро ин тараф меомада бошад ё не. Чӣ ҳол дорем, Дилором Ахмедова? Чӣ кор карда гаштем? Кани гап занем. Дар куҷо, чӣ коро кардӣ машғул? Лайка монен, Дилоромҷон биёянд ба ё. Абду 98, салом алейкум. Валейкум салом, Абду 98, хуш омаден. Аз бари боло гузарем. Дилором Ахмедова, валейкум салом, соз гаштем. Лайка намонда бошен, лайка монен, ки одам биёяд. Сообщество монам вайма эфирама. Сообщество мондем. Чӣ хабар? Ки гап мезанад? Чашмам сӯхт. Дӯстони азиз, лайка монен, инқа одам ҷамъ шавад. Кани гап занен, чӣ хату хабар, чӣ навигариҳо? Дилором, валейкум салом. Ширин Ибронова, салом, ҳамватано. Валейкум салом, апаи Ширин, хуш омаден. Фирӯза, ду лайк аз ман. Раҳмат, Фирӯзаҷон, раҳмати калон барои дастгириҳотон. Як нафас, ассалому алайкум. Валейкум салом, як нафас, хуш омадем. Аз бари боло гузарем. Чӣ ҳол дорем? Дилором, шумо ба чӣ навигари? Панҷакенти Бостон ба Панҷакенти Бостони тинҷӣ, худо ба шукр. Ҳаво гарм акак, ҳаминҷа ҳама одих, бачаҳо дар хона бозӣ доранд. Ширин Ибронов, панҷум лайк аз ман. Раҳмат, раҳмат, апаи Ширин, хуш омед. Чӣ ҳол дорем, дар куҷое? Он рӯз эфир мекунам гуфта рафтем, рафтем, эфир нест. Накардем чӣ? Эфир кофтам, наёфтам, баъд омадам бо апаи Ширин. Эфирам одам нағз вай буду часпи. Намедонам, чӣ мечаспад. Инқа безеб ки ҳами интернето. Як нафас, админ сози хуби, апаҷон, саломатиё тинҷан, тинҷ, раҳмат. Вай як нафас, 74. Аз шумо пурсем. Чӣ ҳол дорӣ? Ширин, ман навкор медаром, инсонҳо намеёбанд. Эфиратона? Эфир кардин? Ман рафтам, набуд каналатон эфир ку? Манам навкор, апаи Ширинҷон. Қа сарфам намерам, бо хай оҳиста оҳиста мепурсида, ҳамдигар дастгирӣ мекунанд, бо инҷа духтаро ҳастанд. Роҳ нишон дода, бо анча чиза ёд гирифтам, шукри Худо. Апаи Шаҳло ҳаста, апаи Соима. Апаҳо инҷа як гала, апаҳову хоҳарою додарою акаҳою. Соима Давлатова, крыша гарм, мумкин телефонра тасб кард. Ҳо, апаҷон Соима, таги крыша, таги дарахт омадам, шамолак. Ширин Иброҳимова, мумкин ман сарфам намеравам. Исмоилҷон, чо кар эфир ай крыша ғалтиден чӣ? Ҳамин ютуб бахилӣ мекунад, инқа одам бисёр киши дарам мечаспонад. Исмоилҷон, пешонаҳомон вай қад вай не охи. Кургантеҷи тори дарахто баромадиҳо, тори дарахт ба Кургантеҷи. Ширин, гуфтам, як маротиба дастгирӣ кунем, дар роям суҳбат кунем. Кургантеҷи, ҳами Соима чӣ мешам шумо ба? Ҳами Соима чӣ мешан шумо ба? Апаи Соима апа мешанд, дар ҳами ютуб шинос шудаги мо. Агар не, хай суратҳомона дидагӣ, ин хел ҳоли худо хоҳад мебиёянд хонаи мо. Баъд ман видео карда мепартам каналам апаи Соима Давлатоваро. Соима Давлат. Ширин Ибронова, хуш омадем. Ман савол додам, ҷавоб надодем дар комментото. Курган Теҷи, Ширин мада биша атола. Курган Теҷе, апаи Ширин калон. Ҳурмат кунен. Соима Давлатова, ман духтари холаҳо, духтари холани апа, апа мешавам барои ман. Исмоилҷон, эҳтиёт кун, ки бо ай ҳаму тори дарахт кашолак нашавӣ. Барои интернет шуда, Исмоилҷон, тори дарахтам мебуроем, тори кришам мебуроем. Ширин Ибронова, беҳад саволҳо медиҳам мардум, ҷавоб додан дар кор. Саволҳои ҳуқуқӣ. Ҳо, ягон группа ба қӯш кунам, апай Ширин? Курган теҷе, бо мегам, ман соҳиби эфир, баракаштиш як ключ те, барқастиш як ключ. Курган теҷе, бо саркарам ключ те. Ҷуянчи, салом. Валейкум салом, Фирӯза. Салом, апай Соима. Канал дорен? Апай Соима, канал дорен? Савол ба ҷавоб тен. Курган теҷе, Соима, бале, саволҳои бисёр шумо да мафтуна. Айма уҷа истодам. Иҷа айсар эфир буда. О, навистам ку, Мафтуна ҷо. Ширини, бал атор криш афтидам, гуфти Курган теҷе, ки эфир мурд, Мафтуна. Ширин, вақти навистан надорам. Ширин, бале, хуш кунед. Номеротона тен, апай Ширин. Номеротона тен, хуш мекунем. Дилором Ахмедова, подписчикои бекор чира? Курган теҷе, э Мафтун, бара ту намерасиди атала. Умедим ҷаннат. Салом алейкум. Валейкум салом. Хуш келибсиз, Умедим ҷаннат. Соима Давлатова, не, надорам, Фирӯзаҷон. Фирӯза, ҳа, фаҳмо. Ширин Ибронова, ҳамин подписчикои ман илтимос мекунанд, ки эфир кунам. Чотта медром, инсонҳо намедароянд. Значит, вай ҳамин подписчикое гӯем, ки каналатон обуна шаванд, эфири шумоя намебинанд ва ё барои ҳамин даромада наметавонанд. Курган теҷе, бира ҳаминҷа бест, Мафтуна. Ширин Ибронова, на, ман скриншот мекунам, апе Ширин. Аллои мегӯм, хуш мекунам, Мафтуна. Курган пачақ кора чӣ? Курган эфири гунгӣ мезгара. Ҳа-ҳа-ҳа. Хелин, Курган теҷи, эфир гунгӣ мегзара? Соима Давлат ва Ширинҷон Ибронова, эфир кунен, мо ҳастем шумо ба. Исмоилҷон, апай Ширин Ибронова, агар депортатсияи боғӣ метонӣ, ки нанисада записывать кунӣ. Барои ҳамин хеле ҷавоб ден. Ширин, ҳамашон обуна ҳастанд. Барои чӣ эфир гуфтен, биромаден эфири ман? Ман рафтам баъди эфир, ки эфир нест дар канали шумо. Курган теҷе, охи уҷа истоди, ҳамуҷа бес, чалпаки Мафтуна. Мафтунае ҷанг накунен, Курган теҷе. Мафтуна хоҳараки ман. Ҷанг накунен ша. Апаи Ширин, номератонро скриншот кардам. Ӯ эфири чӣ хеле мена? Мафтуна, худум тоқа тарсидам охи. Мафтунае бо дар кунҷаки хона ҷо кардагӣ будан, охи тарсидан. Торикӣ буд хона, дар сари криша. Э, Кургане. Апаи Соима, номера дидем? Ҳамин номера апаи Шаҳло ба додан дар кор. Мафтуна, и дугонаи Пенза ҳай, Курган теҷе, Курган теҷе. Мера мегуфтӣ, меистодум, дата прикол мекардум атола. Соима, Мафтунаҷон, якта ба кулуки пештон заненшон. Занен гуфта истоди апаи Исмоилҷон, апаи Ширин, дар ватсап саволтон ҷам ҷавоб метиҳен. Ҳамин номерашона чӣ кунен? Сохранить кунен, ватсапшо мебурода фикрам. Курган теҷи механданд. Соима, ҳа, гирифтам, ман метиҳам. Ана апаи Соима гирифтам. Сардори синф. Ширин Ибронова, ҳозир дар торикӣ ё ҳамиқорикӣ карда мешавад? Ки ман? Не, ман дар берун, ҳавои тоза, берун офтобак, таги дарахту я ҳамихе эфир торик кардагӣ. Апаҷон, Наҷибло, се лайк. Ассалому алейкум. Валейкум салом. Наҷиб омаден, Зараҷон. Ассалому алейкум. Курган теҷе, сол чалпак нахо, ҳамҷа бисти. Мафтуна. Апаи Зоима, хона омдам, дастамда корча ҳай, накушум шабо. Курган теҷе, эҳтиёт шавен. Зараҷон, хуш омаден. Чӣ ҳол дорен? Кани гап занен. Наҷибулло, раҳмат барои сеюм лайкатон. Мафтуна апаи Соима, хона омадаам. Мафтуна, валейкум салом. Ширин, бале, саволҳо нависед, аммо мехоҳам эфир кунам, навистан намефорад. Ягон программа дорем барои эфиркунӣ, апаи Ширин? Сомонҷон, салом. Курган, Сараҷон, мада бобуша, окей. Сараҷон ё Сомонҷон? Исмоилҷон, дар саволатон тиам. Ҷон, Зараҷон, ҳа, Зараҷона гуфтен. Апаҷон, созен, хубен? Хуб, раҳмат, Зараҷон. Шумо чӣ ҳол дорен? Элекала 91, ассалом, яхшимисиз? Яхши, яхши, Элекала, хуш келибсиз. Элекала, жду chiroyli kulasiz. Juda chiroyli kulasiz. Раҳмат, раҳмат, Элекала. Элекала, чорум лайк, раҳмат. Курган, марам созум, Зараҷон, мара напурс, ма ҷавоб додам. Элекала, друзья, нажмите лайк, нажимаем лайк. Спасибо, Элекала. Зиндагӣ зебо, салом ба ҳама, чорум лайк. Раҳмат, зиндагӣ зебо, чол дорен? Шумо да ғарибиҳо гап занен, чӣ хато, чӣ навиҳо курҷе. Зараҷон, худо доим соз бошен. Раҳмат, Зараҷон. Шумо ҳам соз бошам. Барои смайлико шуда уд мекунам, Зараҷон. Курган теҷедина соз буди, Зараҷон. Зараҷон, ина соз буди ку гуфта истодем, Курган. Мафтуна, 12 одам, шаш лайк, мони лайка, ай ба ей. Мафтунаҷон, раҳмат. Апаи Ширин, ха, як вай кунен, соати муайян кунен, амхе ҳозир дар ҳамин эфир эълон кунен соаташа. Баъд ҳамун соати муайян, бегоҳ бошад, кай бошад, вақтатон ки шуд, эфира сар кунем. Бо баъд ҳама каса чӣ мекунем, дастгирӣ мекунем, худо хоҳад. Апаи Ширин, ҳамҷа бошен, ага ҷавоб тиҳен. Сомонҷон, Элекала, спасибо. Соима Давлат ва духтаро, додаро, дар канали Казан ТЖ дамламаи бомазза пухтааст. Меҳмонӣ равен, як чилик тонкати чӯкида монен, баъд дароен хонааш. Ҳо, рост мегӯям. Зара, эви созу бесозеш бадайбо, бадайбо. Курган ТЖ, Мафтун тез тез гап за, Атола. Элекала, 10 друзья сидит, пять лайк, это плохо. Курган ТЖ, чӣ мегӣ, Зара? Исмоилҷон, ай баба, ковчот калушот зада пачах карди ку. Элекала, друзья, давайте ручки вверх. Зараҷон, лайка худма мондам, лайка худма мондам. Кургинчед, наше ключ наметиҳанд. Нашен, ключ наметиҳанд. Чӣ нашен, Курган ТЖ? Ключ надоранд охи. Курган ТЖ, смайликҳои удалить кунед, илтимос. Наметиҳам, Мафтуна. Исмоилҷон, не, пойлич задам. Охи, Исмоилҷон, калшоя гирифтам, ба пойлич мезанам. Мафтуна, зиндагӣ зебост. Нонои гармтон тамом шуданд? Ҳозир оши палав дам партуфтаги апаи Соима оз кашиданӣ рафтам, мебиёрам. Зиндагӣ зебост, Курган. Ман да ӯ эфири лайк мондам, иштам монам. Охи, Курган эфири нав ку. Исмоилҷон, лайка ман ба ключои Мафтуна зада пачах карда мондам. Соима Давлат ва зиндагӣ, не, тамом нашуда. Дадедон дорем, бо гузаретон. Мафтуна Ситора, мо хай, дар амони Аллоҳ бошем, ман обед тайёр дорам. Майл, Мафтунаҷон, раҳмат барои дастгирӣ. Элекала, қалайсиз? Кани гаприн, чӣ? Соқлар, саломатлар. Курган ТЖ, да як рӯз я лайк мемонам, бо пага тоба. Не бойся, друзья, лайка бесплатно. Ҳа, не бойтесь, друзья, лайк бесплатно, говорит Элекала. Мафтуна, апаи Соима, хай, Элекала механда. Курган, Мафтуна, бугӯ, дига эфир мерам. Курган ТЖ, дидем, Элекала гуфтаиста, натарсен, лайк бепул. Смайликҳое мегирам, Элекала, гап занем. Курган ТЖ, Мафтун, чӣ кади? Исмоилҷон, мара иштуетон боз. Курган, бо. Ман гурехтаистам Сойтуна ҷон, куҷо рафтӣ? Зара нагурезем, ҳозир хонаи Мафтуна мерем. Абед Мафтуна Исмоилҷон, зувашка дорам, нухшор мекунам ба Кургантеҷи, ман худам эфир мекобам. Зараҷон Мафтуна апай Соима мӯйсафедум омадай афхотиш битун. Ада рафтен мӯйсафеда гусел кунем, ҳозир мо мерем хонатон. Мафтуна Кургантеҷи хуш омадӣ. Зараҷон отола бояд тез мерафтӣ. Ҷон ҷон. Не ҳоло Соима давлат маҳа фаҳмо рафт тез ага не. Мафтуна марҳамат сорамо. Раҳмат раҳмат Мафтуна ҷон. Гурганти Мафтуна чи афхот кардӣ? Отолаи? Отола ми? Афхоту отола кардӣ гуфта истодем Кургантеҷи. Мафтуна ягон хӯроки бомазза пухтагӣ ба фикрам, а Мафтуна? Барои мардак. Мафтуна не орд бирён. Соима Курган отола мехӯрем. Апай Соима гуфт ҳа ҳа Кургантеҷи механдам. Мафтуна орд бирён кардем абед. Мо фақат саҳарӣ орд бирён мекунем. Як як. Кӯдаком нағз мекунам каша орд бирён хеле чизои ман инқадр хуш надорам. Исмоилҷон Мафтуна афхота бугӯ идима. Исмоилҷони Курган лапша дам хӯрдест Мафтуна. Лапша дам кардем Кургантеҷи? На Кургантеҷи афхот тайёр аллакай. Боз хонаи Кургантеҷи мерем. Афхоти мардако бомазза мешавад. Гуля Шарипова нуҳум лай салом ба ҳама сози админсоз. Раҳмат Гуляҷон, хуш омаден. Раҳмат барои лайк. Мафтунаҳо марҳамат кунен. Кабоб кардам бешӯхӣ. Кургантеҷи отоларо саҳар мехӯранд. Охи Соима Давлатова аган кадоме дар таги чодар шаб мондагиаш саҳар отола мекунем. Мафтуна орд бирён барои отолаи қурған гуфтам. Ноза даҳум лай раҳмат Нозаҷон, хуш омаден. Аз бари боло гузарем. Инҷа меҳмонҳо шиштем суҳбат карда. Исмоилҷон апай Гуля апаҷон созен хубен, хуш омаден. Кулучакота бурор айбари боло гузар. Кургантеҷе э калушкакота бурор айбари боло гузар. Кургантеҷе э яташ сӯхтуш қабидам ақиб зад. Чава мо албатта Гуляҷон. Мафтуна салом Гуля, хуш омадӣ. Ноза рӯз саид ҷумъа муборак. Раҳмат раҳмат Нозаҷон, ба шумо ҳам муборак бошад, ба хайру шодӣ бошад ин рӯзакҳо. Кургантеҷи ман хаб мекунам, чишма нестам иҷа омад. Исмоилҷон ин Мафтуна ширчойро дар обед мехӯрад. Мафтуна ҳеҷ ка калошоша нарора ки Исмоилҷон медузад, фиреб дорад то. Калошои Мафтунаи дуздагӣ барои Мафтуна медона. Гуля Шарипова мешавад соз. Исмоил додар. Исмоилҷон Мафтуна механда. Медузад хайд охир да пакет гирен таги ҳамун корпачаҳо монен агани. Занако меран ку марако ҳамхе мекунанд калош агар вай шавад гум нашавад гуфта. Мафтуна Исмоилҷон ман ғайри мева сабзавот ҳичи намехӯрам радной дар тобистон. Ма чӣ хел аст? Ноза апи Мафтуна назми шумо. Нозаҷон хуш омадем. Мафтуна Ноза нағз асал худакат созми. Гуля валикум Мафтуна раҳмат худат сози Мафтуна. Гуля пурсида истода. Мафтуна раҳмат Гуля соз гаштем. Ҳазорон бор шукр. Эфири без названия ман кани чанд соат шуд? Ҳоли соатам нашудагӣ будастку. Ай дӯстони азиз, бо чӣ хату хабар? Нозаҷон чӣ ҳол дорем? Кани гап занем. Э ман аниқ рафтам. Мафтуна Мафтуна ин қай дига истем мерем Кургантеҷи я атолаи нав я атолаи дига омад. Ноза Кургана чӣ доранд? Кургантеҷи мара ҳеҷ ка намепурсад. Чӣ ба Гуля Шариф Курган ки ай атола? Курган Ноза ма созум пешакӣ мапа напурс. Мана напурс. Курган гуфтеса ман соз мана напурсӣ бо. Ноза, хуш омаден. Чӣ хату хабар? Кани гап занем. Чӣ ҳол дорен? Ҳама соз, тинҷ? Курган, Мафтуна, Гуля, Курган, дугонаи Пензай. Зебниса намедонам куҷое бошад, имрӯз наомад. Куҷо хоб рафт чӣ? Зиндагӣ зебост. Як чӣ пурсам? Пурсен, зиндагӣ зебост? Аз кӣ пурсидани? Зиндагӣ зебост. Э Гуля, Курган, э Гуля, шӯхӣ менам, дугон. Ноза, шукри Аллоҳ, ҳама тинҷ. Тинҷ боше, Нозаҷон. Ҳама тинҷ боша. Курган, не, напурсен. Барои чӣ, Курган? Пурсен, зиндагӣ зебост? Нигоҳ дорам, каниам зиндагӣ зебост, ягон чӣ мепурсанд. Гуля Шарипова, рост механданд. Гуляҷон, чӣ хату хабар? Кани ягон навигариҳо ҳаст, гап занем? Ина фею омадагӣ будан, гуфтанд, дар куҷои чи як духтара гум шудааст, намедонам, ёфта боша ё не. Мафтуна, и Курган ба пистолети обшапак мардума тарсонда истай. Ҳой, хеле накун охи, Курган, мардум мегурезанд. Курган, зиндагӣ зебост. Ҳамин одамо якдигарро аз куҷо мешиносанд? Зиндагӣ зебост. Ҳар рӯз ҳамин эфири ман дароен, эфири яй Пенза ҳастанд инҷа, ҳамин эфир дорам пеш Шаҳло, касе эфир мекунанд, дароен, ҳамҷа гап задан гирен, ҳама шуморо мешиносам. Мана чанд рӯз шуд даромада истодаем, ман мешиносам аллакай шумоя. Баъд ягон эфир медаром, зиндагӣ зебост, ҳамон дар эфир дарав гап мезанам, суҳбат мекунем, ҳамихел шинос мешем. Фаҳмидем, зиндагӣ зебост. Гуля Шарипова, Курган, дугонаи ҳамай. Мафтуна, зиндагӣ зебост. Ай эфир мешиносанд. Эфирҳо бисёр ки гаштен, шинос мешен. Зиндагӣ зебост. Соима Давлатова, половина зан, половина мард ҳастӣ, ба фикрам. Хап, Кургантеҷи, хай, ман чатидум, иқа таппакро гардонам. Ай, Курган, ту дар куҷое ки тоба, Курган, э Мафтуна, апаи Соима. Соима, номерои Пензара дори, стора? Ҳо, дорам. Ҳама қад телефон мекунам, намебардорам. Ё хоб, ё дар куҷои кор рафтаги. Курган теҷе, отала, ман бача шӯхӣ менам. Икромҷон, салом алейкум. Ваалейкум салом, Икромҷон, хуш омаден. Фазл Медиа, ассалому алейкум, ҳамакаса созен? Соз, Фазл Медиа, хуш омаден, аз бари боло гузарен. Икромҷон, 11-ум лайк. Раҳмат, раҳмат, Икромҷон, барои лайк. Курган теҷе механда, обшапак, малаток, ҳамаш якҷоя ранг доранд. Исмоилҷон, Мафтуна, ранги ман будай, марам мевагӣ мехӯрам тобистон, чизои рӯғанӣ оқа намехӯрам. Ҳай, соз, Исмоилҷон. Курган теҷа, аниқ ман рафтам ки шапалоқ шаппак меша. Курган теҷа, гап мезанӣ, инҷа ҷанг меша, мегӯен. Курган теҷе, зиндагӣ зебост. Саволтон ҷавоб ёфтен ё не? Кани гап занем. Зиндагӣ зебост. Гуля Шарипова, Курган, додара, додари бемеҳр, ба меҳр не ки меҳмонӣ намеяканало. Исмоилҷон, ҳоли Исмоилҷон ай хоби шабаш нахестааст, соати 12 шуда. Кургантеҷа, хай, одамои ҳамиҷа будагӣ. Бачаҳои манам ҳоли хоб нисфашон. Вай, Исмоилҷон. Майли, Кургантеҷа, барори кор. Зиндагӣ зебост. Ман фикр мекардум, ё ҳамаш ҳамсар. Зиндагӣ зебост. Ози ман дар Тоҷикистон. Апаи Соима дар Татаристон, Казан. Инҷа Кургантеҷа дар Россия. Исмоилҷон, Гуля, ҳама Россия, ҳар шаҳрҳо. Ягон кас а як ҷо ё ҳамсоя ё дар як шаҳр нест қариб ки. Дидем, чӣ хел мо ҳама чи ҳама эфирҳо гашта ҳамдигарро шинос шудем. Соима Давлатова, Исмоилҷон, канал дорен шумо? Ҳо, дора, апаҷони Соима. Зиндагӣ зебост. Бале, апаҷон. Кургантеҷа, меём. Биёен, Кургантеҷа, албатта. Хуш омадем. Тоҷ ТВ. Тоҷ ТВ, салом. Ваалейкум салом, Тоҷ ТВ. Зиндагӣ зебост. Мана Тоҷ ТВ ман истодам. Агар ду-се бор биёям, боз шинос мешавем. Исмоилҷон, Соима, апаҷонҳо, канал дорам. Дароен ку, зурай. О, дарои апаи Соима, фақат Исмоилҷон чукурӣ мехӯранд, чукурӣ мечинанд. Бо хай, видеоҳои беҳтарин доранд. Ман ҳамин видеои навашона гуфта истам. Дароен тамошо кунен, ҳаловат барен. Зиндагӣ зебост. Шумо дар тарафҳои Европа гуфтена? Тоҷ ТВ шумо аз куҷо? Мо ранги як ҳамсоя шудаги гуфт, ки зиндагӣ зебост. Фазл Медиа чақчақо зур ку? Ҳо, Фазл Медиа чақчақо зур. Исмоилҷон, Соима апаҷон, агар канал даромадӣ, Исмоилҷон гуфта нависен, хоҳар нагӯен, майли апаҷон? Комментҳо ба коммент ба апаи Соима. Агар яке комментария нависен, Исмоилҷон гуфта нависен. Зиндагӣ зебост. Анамихе мебиёен, шинос мешем, баъд якдигарро пурсида, эфиро ба гап зада, суҳбат карда мегардем. Фазл Медиа ҳама вақт анамихе хурсанд бошед, дӯстони азиз. Раҳмат, Фазл Медиа, раҳмати калон. То ғарми бостони ана то аз ғарм. Ҳозир дар Россия ғарм. Тоҷ ТВ. Зиндагӣ зебост. Ростиш, ман фикр мекардум, якдигарро мешиносанд. О, кам кам ҳамин каналҳо қати шинос шудем. Оли боз сурат сурат ҳамхелно роҳӣ мекунем ҳамдигар қати, бо як як яке шаҳрҳои ҳамдигар равем, меравем, кофта кофта меёвем, ба зудтар шинос мешавем. Зиндагӣ зебост. Тоҷ ТВ ключ нест, нест, Тоҷ ТВ ключ нест. Соима Давлатова, зиндагӣ якум бор даромадем. Зиндагӣ зебост дуюм бор ё сеюм боранд? Зиндагӣ зебост. Тоҷ ТВ не, ватан да. Дина гуфтан ку, ман аз чи ман дар Европа гуфта. Апаи Соима, шумо набуден, дина Мафтуна. Исмоилҷон занкалон аст, метарса аз занаш, барои ҳамон мега коммент мондем, хоҳар нагем. Мафтуна, Мафтуна, гап мезанед, на Мафтуна? Исмоилҷон занкалон мега. Исмоилҷон, Мафтуна механд. Фаҳмида зебо хаёл мекардем, ки мо ҳама ҳамсояем. Гуля Шарипова, Мафтуна, албатта. Исмоилҷон, э Исмоилҷон, ана ихе гуфтем, занкалон гуфтан. Исмоилҷони аз шалака. Зиндагӣ зебост, иншоллоҳ. Ҳо, зиндагӣ зебост. Ҳами даромадан гире, шинос мешем, бо ҳама каса дӯст мешем, якдигарро дастгирӣ мекунем. Исмоилҷон, ман зиқӣ нестам, просто ҳурмат мекунам. Ҳурмат мекунам, Исмоилҷон. Фазл Медиа чақчақо зур. Ҳамҷа чақчақ часпа ба зӯракӣ. Исмоилҷон, ёро чӣ гуфтем? Исмоилҷон, удалить кардем. Гуля Шарипова, ме мебром, ҳама каса меҳмонӣ биёен, хайр, майлаш. Гуляҷон, раҳмати калон барои дастгирӣ. Мафтуна, Исмоилҷон ҳама кора худаш мекунад, ай рӯи ҳурматаш. Кош ҳама ранги ту боша, Исмоилҷон, ҳурмат кун. Соима Давлатова, Исмоилҷон, ман ҳастам, шумо барвақт кардӣ. Апаи Соима гуфта истодем, ки ман барвақт обуна шудагӣ да Исмоилҷон. Фақат инҷа ба нашинохтенам, ба фикрам, апаи Соима. Исмоилҷон наметарсад, фақат ҳурмат мекунад. Мафтуна, Исмоилҷон ҳама кора худаш мекунад, ай рӯи ҳурматаш. Кош ҳама ранги ту боша. Ҳама кора пешгир бастаам. Мафтуна, чихена? Шодӣ Шодиевич, Шодӣ Шодиевич гӯш карда, чизе пухта истодаанд ё обед доранд, ё ки ҳоли тайёр карда истодаанд. Шодӣ Шодиевич, раҳмат, Исмоилҷон. Мафтуна, хеле мегӯӣ, бовар накунанд, ки ман зехӣ ҳастам. Мехе нагӯ. Гуля Шарипова, Соима мада чӣ, хоҳар обуна ҳастӣ ё не? Апаи Соима, Гуля Шарипова калон бошен ё хурд? Зиндагӣ зебост. Ман худам ранги Исмоил ҳастам, ҳурмат мекунам. Ана зиндагӣ зебост ҳам ҳурмат мекардем. Мафтуна, Мафтуна, Исмоилҷон ба нестӣ, Исмоилҷон ба нестӣ. Зиндагӣ зебост, бояд якдигарфаҳмӣ шавад, ҳурмату эҳтиром бояд бошад байни зану шавҳар, марду зан. Соима Давлатова: Гуля, аввал шумо чанд сол дорен? Гуля: Ма калонум чун. Мафтуна: Исмоилҷон родной, ҷӯра ёфтем та. Ана, Исмоилҷон, ҷӯра ёфтем. Гуля Шарипова 42 сола. Апаҷони Гуля, 42 сола буден. Апаи Соима: Исмоилҷон, ай пайғамбаромон заншон ҳурмат мекунад ку, марам ҳамин хел. Ҳо, Исмоилҷон, гап нест, гап нест. Соима Давлатова: Ман 45 сол. Апаи Соима 45 сола. Апа ген охи, Гуля, апаи Гуля, апаи Соима. Ҳа, худо ба шукр, ки ҳама ҳаминҷа чӣ суҳбат дорем. Исмоилҷон, магарам ай ҳамон пурсам, ҳамира чӣ тарӣ мекунанд? Мафтуна: Исмоилҷон родной, беҳтарин. Гуля: Бахшиш, апаи Соима. Мафтуна: Исмоилҷон, апаи Соима, ҳарфи майда қати Соима навистагӣ, барои ҳамин хоҳар хиёл мекунанд. Апаи Гулям ҳарфи майда қати нависен охи. Мафтуна: Исмоилҷон, механдам. Калон будаем, гуфтестон. Гуля Шарипова: Фазл медиҳад шумо ҳама каса мадам дӯст шавед, охи марам дӯст мешавам, дӯсти вафодор. Фазл медиҳад, ҳамо ахирон видеои ман коммент монед. Ҳозир ҳамҷа ягон кас дӯст шуданӣ бошам, мера ҳамҷа осонтарак меёбану дӯст мешаванд. Ойшагул Ойша: Салом, апаи Ситорамо. Валейкум салом, Ойшагул. Ойшаҷон, хуш омаден. Аз бари боло гузарем. Мафтуна: Иҷа ай ҳама калон ма будам. Бешӯхӣ. Исмоилҷон: Ойшагул, созен, хуш омаден. Ҳатто апаи Саъдияхон дорем ку, аз ҳама калономо ҳамон кас ба фикрам. Баъд дуюм апаи Шаҳло бошанд ё вай ҳастанд бо ҳозир фаромӯш кардам. Гуля Шарипова: Раҳмат, апаи Соима. Исмоилҷон: Мафтуна 150 сола ҳай. Соима Давлатова: Ойшагули ҷунсози хуби, дар куҷо ҳасти, камнамоӣ? Ойшагул, апаи Соима пурсида истодем. Мафтуна 150 сола. Ҳама ба мома мешудем ку, Мафтуна. Ойшагул: Созен, апаи Ситора, мома ҳами поинодам шиштан мегирам. Не, Ойшагул, боло гузарӣ, аз бари боло шинӣ. Исмоилҷон: Ман кенҷакетон будам. О, Исмоилҷон, аз ҳама хурдиҳомо Шодӣ Шодиевич ай ҳама майда. Шодӣ Шодиевич будем майдаҳакомо. Вай ҳастанд, якта занак хе рус барин ҳастанд ку, фарбеҳа, ҳозир номашонро фаромӯш кардам. Анҷела, апаи Анҷела ҳастанд инҷа. Апаҳо апаи пайказанд теҷе. Мафтуна: Исмоилҷон, ба фикрам 15 сола гуфтанӣ будӣ. Гуля: Ҳама рафтун, дар паноҳи Худо бошен. Майли, Гуляҷон, раҳмати калом. Мафтуна: Апаи Гули, хай, зиндагӣ зебост. Мафтуна 95 сола ҳай. Исмоилҷон: Мафтуна, не, 150 сола ҳастем. Ойшагул: Мафтуна, салом, хуш бошед, сози худа, сози хуби. Гуля, апаи Гуля гуфтастем. Хай, Мафтунаҷон. Апаҷон, хай, хуш омадем. Матинҷон Нуриддинов: Салом, созен, апа? Соз, Матинҷон, хуш омадем. Чӣ ҳол дорем, Матинҷон? Салом ба ҳама. Валейкум салом, Мафтуна. Ойшагул: Шукр, соз гаштем. Ойшагул, чӣ ҳол дорем, чӣ навигариҳо кани, инҷа гап занен. Мафтунҷон: Салом, апаи Мафтуна, хуш омадем. Ойшагул: Апаи Соимаҷон, салом, созен, хубем? Ман созум ҳаминҷаҳо, апаҷон. Исмоилҷон: Матинҷон, созен, хубем? Хуш омаден, ҷиян. Мафтуна: Зиндагӣ ай куҷо ёфтӣ? Гуля: Саломат бошен, админ. Мафтуна: Матинҷон, салом, сози, хуби? Хуш омадӣ, Матинҷон. Исмоилҷон: Созем мо, соз, худо ба шукр. Матинҷон, соз гуфта истам. Кани, чӣ навигариҳо, Матинҷон? Як хабарҳои хуша расонен, кани бинем, ки чӣ хату чӣ хабар. Матинҷон: Хуш бошед, апаи Мафтуна. Оишагул: Гуля, салом, созем? Зиндагӣ зебост. Як бор худат гуфтӣ дар эфир. А Соима ҳаст, созагани Ойшаҷон. Матинҷон, чӣ ҳол дорем? Эй борониё. Матинҷон, даи борон? Ҷои шумо борон, Матинҷон? Мо ба офтоб гарма как, ман ҳаминҷа шиштем, борону ҳичи нест. Мафтуна, Ойшагул, чо кардӣ? Чӣ ҳол дорӣ даи гармиё? Ҷоҳои Мафтуна ино гарм, ҷои Матинҷон борон. Мафтуна фаҳмо зиндагӣ. Исмоилҷон, Матинҷон, кулучо калушакота борор, айбари боро гузар. Исмоилҷон калуша ба чақа. Мафтунҷон, калушай накашен ки бо Исмоилҷон гирифта нарава. Ойшагул, Мафтуна, ҳамеша соз бошӣ дигон. Шодӣ, шодӣ. Ман як хабари хуш дорам. 25-да мерам Тоҷикистон. Ҳа, чӣ хел на, шодӣ, шодӣ. 25-ум раҳо кушода мешавад. Исмоилҷон, Матинҷон, калушота буровардӣ? Дар куҷо кард гирӣ ки Мафтуна медузад? Калушота бурор, дар куҷо қад гирӣ ки Мафтуна намедузад? Ойшагул, апаи Соимаҷон, кӯдако созанд? Мафтуна, Матин, нарор калучота ки медузад, настода ки Мафтун, Мафтуна гуфте заден ки калушои набурор ки медузад настариста. Ойшагул, Мафтуна, дар хона шиштам. Мафтуна, шодӣ, салом, сози хуби Соима. Ман пешинхонӣ рафтам. Паноҳи ҳаматон ба Аллоҳи меҳрубон. Хайр, оша хӯрдан гирем. Ман як гӯшти калонша гирифтам, гурехтам. Апаи Соима, майли, дар ҳаққи моам дуо кунед, апаҷон. Мо ба пешин ким кар шуда гузашт, баъд ман эфир сар додам. Матинҷон, Нуриддинов механда. Исмоилҷон, калушой набуроварен охи Матинҷон? Калушой кашида буроварда аз бари боло гузашта шиненкани. Шодӣ, шукр, соз, апа шумо. Баъд мебурем ки калушои Ойшагул. Шодӣ, шодӣ, салом, созин хоҳарҷон, созам Ойшаҷон. Мафтуна, Ойшагул, бинен наро ки гармай, ҳаво таги кондитсионерда шин. Мафтуна, биқафинш гӯшта бурд апаи Соима. Апаи Соима, ошои бегӯшт кашиден чӣ? Матинҷон, калуч кани даиҷа надорам. Туфлиҳои буроре агане Исмоилҷон, Соима апаҷон. Пеши мо гурезем, биёем, ҳама каса хӯрем. Ойшагул, апаи Соима, тез гӯшта партоем. Мафтуна, шодӣ, раҳмат, соз гаштем. Шодӣ, шодӣ. Ваалайкум салом, апаи Оша, мо соз нағз, шумо чӣ хел? Мафтуна, апаи Соима, Худо қабул кунад. Эй Мафтуна, Мафтуна ҳам хебина, ман механдам бо ин гапош ба бутун. Мафтуна ҷоне, ха Матинҷон, калуш надоштем. Мафтуна, туфлиҳошо накашам. Соима, омин, омин, омин. Ҳа, омин, апаҷон. Худо намозакҳои ҳама омона ба даргоҳаш қабул кунад. Мафтуна, апаи Соима, гӯшти оша дузӣ, 2 рӯз мастова мекунам. Зиндагӣ зебост, гӯшта майлаш оша набарад. Не, ошои кашида мондагӣ зиндагӣ зебост, гӯшт надорад. Ойшагул, ҳо шиштам. Мафтуна, ҳаво беҳад гарм. Ам кондитсионера гиронен. Ойшагул, шинен. Соима Давлатова, хай ҳамада, майли апаҷон. Мафтуна, мара мебине, барои секунҷа механдӣ. Ох, Мафтуна, мана ки бечора ютуб намедам барои чи ин хел карда боша. Ақаллан ключ наметиҳад ки ҳамин мардум ба ключ тиҳам. Э Мафтуна, апата намедонам ютуб чи ба инқадр чап гирифтагӣ. Соима механдам. Мафтуна, модам ҳамиқа гарм. Ойшагул, ҷонум, хуш омадин, бари боло гузарем. Инҷа ош кашидагӣ тайёр, фақат гӯшташа апаима гирифта гурехтан, аввай дошта овардан дар кор гӯштои оша. Исмоилҷон, як рӯз Мафтуна камен монд. Як бор буд, ҳам акам гапуш додестай, ҳам певарам. Ма гуфтум: и ай момтона калонай, чӣ гапуш метиҳед? Моматон калонай, чӣ гапуш метиҳед? Охи хе нагем буд Исмоилҷон, мон инқа гап занам. Мафтуна, ютуб одамои тоҷикра дӯст намедорад. Э Мафтуна, ҳам қазиқӣ шудам ки 1000 шудам ютуб Сообщество намекушод, чунки ман дар Тоҷикистон не, яке кушода шуд, хурсанд шудам. Зиндагӣ зебост. Шаб ман гурусна будам, соати 1:40. Ё ҳамин нони гарм гуфтанд, ки аҳ, зиндагӣ зебост. Охи биёем бу давида. Умар Али, салом алейкум, Исмоил, Исмоил братан. Мафтуна, Исмоил ҷон, механдам. Оишагул, а Мафтуна, ту да қиндай одами вазнин, бо агарот дорӣ. Мафтуна молодец ка. Мафтуна успеть мекуна, ҳама корро успеть мекуна, бо эфирҳоям даромада дастгирӣ мекуна. Мафтуна ба гап нест. Мафтуна бо апа бошин, ки ман Мафтуна гуфта гаштам. Исмоилҷон, сурати главный ша дидиян, дарав гапуш додестай. А, сурати главный, ҳеҷ гап надорад. Охи монен гап занам буд. Мафтуна, Оишагул напурс. Салқини хати мерам, офтоб ромад, медавам, меём бо то бегара. Умар Али, салом алейкум, Мафтуна, хоҳари бераҳм, созӣ? Хоҳари бераҳм гуфта истодем. Исмоилҷон, Али родной, сози, хуби? Чӣ ба дигар видеоҳои маро тамошо намекунӣ? Умар Али Ҳокимҷона каналшон бошам. Мафтуна ТВ, Исмоилҷон, бугӯ, ӯ сурат картинка ҳай. Мафтуна, салом, акай Али, созин, хубен? Хайрат, смайлик оя дусета дорои удалить кардем. Раҳмат, дӯстони азиз. Салом, акай Али гуфта истодем. Мафтуна, барои чӣ хоҳари бераҳм? Мафтуна, хоҳари бераҳм, хоҳари беҳтарин. Мафтун, Оишагул, Мафтун, бо ҳама эфирҳо успеть мекунӣ, ҳатто балочае. Мафтуна, Исмоилҷон, ин акаи Али худаш бемеҳрай, мора мега. Али, модари ҷон, мара нашинохтӣ? Умар Али, шинохтам, ҳамун сурат ту хеле намедонам, ки канали кӣ бошам, бо шинос мешем. Додари ҷон, зиндагӣ зебост. Хай, апаҷон, мо аз пайи кори давлат шем. Зиндагӣ зебост, барори кор. Раҳмати калон, ки меоен, дастгирӣ мекунен, раҳмат. Дар ғарибӣ гушнаю ташна нагарден охи. Мафтуна ТВ, Оишагул, ҳамаи ҳамаша не, як хелош хафа мешаванд. Исмоилҷон, акун мегаша ту як таи охи. Мафтунара мега дар таги каметуш. Умар Али, ман Али, Али танҳо. Охи ҳами картинка шинохтам, гуфтам, ин кадом канал боша. Али танҳо ҳозиро наменамоен, а Али танҳо камнамо. Мафтуна, Исмоилҷон, ба ман гуфтум, мо дугонеки, мо дугонекем гуфтагӣ. Мафтуна, да ҳама вай гап меёбена. Мафтуна, Оишагул, эфирода наомадӣ гуфта хафа мешаванд ё ки мара гуфтестӣ? Э, Мафтуна ҷоне, хандидем, ки зиндагӣ зебост. Равем, бо акори давлат намонем, а пушти эфири чақчақи моя. Умар Али, хабар менирим ку. Исмоил братам, рута сафед накун. Али танҳо, рута сафед накун гуфтестем. Исмоил, зиндагӣ зебост. Не, шаб нафорид, хеста ягон чиз хӯрам, шаб дер шуда буд. О, шабӣ нахӯрем, бо вазни зиёдтӣ нагирем. Зиндагӣ зебост. Туфлиҳое кашидагӣ будем, туфлиҳо гум нашудаст меохи. Зиндагӣ зебост. Инҷа ҳами Исмоилҷон опасный, калушкои Мафтуна гирифтан наметиҳанд. Бароям қи туфлиҳои эҳтиёт кунед. Мафтуна ТВ, Оишагул, баъзе вақтҳо хобам мебара, эфир намедаром. Яке дар ягон эфир бинанд, мегӯянд, чӣ да иҷа ҳасти, эфири мода не. Ба мегӯм, хоб будам охи. Ҳо, кадом якти вай успеть мекунӣ охи, Мафтуна? Манам яке зарядам мемурад, телефон заряд мемонам, мегиронам, ки як гала эфир шуда тамом шудагӣ. Оишагул, Оиша, куҷо бошад, чанд соз. Али охи кор бисёр барои ҳамо камнамои модариҷон. Ҳа, як як дар намоидаи сен охи. Мафтуна Исмоилҷон, надузидӣ калучои зиндагира? Исмоилҷон, Али пача хай хабар мегирӣ бо калуч шапак накунум та ду пар калуч дорум. Али фаҳмидем, эҳтиёт шавем ки Исмоилҷон калуш қати мезанам. Мафтуна марам надидам шоишагул. Нуриддин Давлатов, салом. Валейкум салом, Нуриддин Давлатов, хуш омадем. Сообщество мемонам гуфтам, ҳамун одамое ки пештар канал кушодагӣ гуфтанд ки сообщество ҳар рӯз бояд як каса монем, хе якбора намонем ки чӣ мекунад. Барои қа бахшиш комментатона хондам, ҳоле мемонам албатта. Нуриддин Давлатов фаҳмидем мана Оишагул, а фаҳмо. Мафтуна Исмоилҷон, сарша накафонӣ бо ҳоли вай зангирай. Нуриддин ку ки мара мешиносад даст бардорад. Салом Оишагул, Исмоилҷон механдад. Сарша накафонӣ ва зангир охи баъд занаш тарсад ин сари кафондаги як ҷой ёфта ман додан гуфтам. Мафтуна Али эҳтиёт шавем. Нуриддин гап нест, раҳмат. Мафтуна и акай Нуриддин дар ҳама эфиро мегӯяд ки мара мешиносад. Умар Али гап нест братом Исмоил, даи гармӣ калуш мепӯшӣ ҳа? Зиндагӣ зебост. Охранник аз пушти дар, яке свет мурд шам тайёр мекунад. Мебем ки агар бурдагӣ намеёбем зебост. Темур чордум раҳмат, раҳмат. Темур 88 хуш омадем. Раҳмат барои лайкотон дӯстони азиз. Салом алейкум ба ҳама. Алейкум салом дӯсти азиз. Мафтуна акай Али вай ай майдак ёш зимистон тобистон калуш мепӯшад. Барои ми калушҳои Мафтуна гирифтааст. Мафтуна, Мафтуна. Валейкум салом Исмоилҷон. Мон сарша кафондум ки пешонӣ ёш гур кунад. Охи арӯсаш зиқ меша ин сари шаҳаки кафон гуфта бо ба сара набиёя Исмоилҷон. Тоба Мафтуна Исмоилҷон калучаша гум куна, агар мозара мебура калучи пӯш як мекуна мепӯша. Охи амоза баъд калучо як мекуна. Мафтуна, Мафтуна шодӣ, шодӣ. Зиндагӣ зебо, зан ҳастанд ё мард? Зиндагӣ зебост. Инҷа бошен ҷавоб ден. Умар Али ай зимистон қарзидорае ки Нуриддин бишен обна. Мафтуна Исмоилҷон, Нуриддин Давлатов ҳеҷ ка нашинохт ку мара Исмоилҷон. Зато почаҳом намекафа ва сиёҳ намешава. Ҳо рост Исмоилҷон. Оишагул 12 лайк апа исторамо. Раҳмат, раҳмат Оишагулиҷон. Мафтуна Исмоилҷон зато ҳа. Ҳо зато почаҳошон зимистон тобистон калуш мепӯшанд. Ҷои ино хунук Али Исмоилҷон ҷояшон салқин. Барои ха калуш пӯшида мегардад. Духтаро мо азодор шавем, бе ягон шӯхӣ, ин гапи бешӯхӣ. Як сол ана медонед? Маҳси чӣ? Маҳси нуза. Баъд аболош калушка мепӯшем, як сол бояд амхе гардем. Зато Мафтуна Оишагул нав лайк мондӣ. Зиндагӣ зебост, мард. Аз зиндагӣ зебост ҷавоб доданд ки мард ҳастанд. Мафтуна занта намефора почаҳош бикафа Исмоилҷон. Нуриддин даст бардорад, значит мешиноса. Оишагул ҳо доим лайк аёду мебурояд. Ҳеҷ гап надорад Оишагулҷон. Умар Али калуша баъди каштан дар бӯи пой паст меша мардум. Ай Исмоил братам намекашад охи. То ҳозира чӣ гуфтем? Мо намекашад калуша. Мафтуна ҳо медонам калуша маҳсӣ мепӯшен, куртаи кабуд мепӯшен. А ҳо дидем Мафтунаҷон, ҳама че медонед а шумо? Куртаи кабуд мепӯшем як сол, баъд куртаи кабуд ё сабзи торик. Ала бихер. Али гап мезанад. Намекашад охи Али. Инҷа касе калушка кашад, Исмоилҷон мебардорад, тарса намекашад ҳеҷ кас калушкаша. Нуриддин Давлатов, ай ай, ҳеҷ ка нашинохт ку Мафтуна. Вай шабу рӯз ба калучош хова. О, ба калучош хов мерад охи. Али ба ягон ҷо меҳмонӣ брава, ба калучош боли курта меброяд. Ҳо, ҳаминҷа ҳозир меҳмонӣ ба калучо қатӣ биромадан охи. Исмоилҷон, Мафтуна, калучо ма бирорум, ба ҳаму калучо калуч шаппакуш мекунад. Мафтуна, ин акай Нуриддин и шиносемта. Оишагул, ин Мафтун мутахассисай, ҳама чиро медонад. Омина бону. Ҳа, мутахассис Мафтуна. Ҳама чиро медона, не? Шодӣ шодӣ. Барои чӣ? Ваҳ, апа гуфта истодем. Исмоилҷон, калучон бирорум ба ҳама. Оишагул мутахассис. О, мутахассис охи Мафтуна. Мафтунашка ҳама чи медона. Али яке калуч калуч бидара чо мекунӣ ба Исмоил брата? Охи калучои Мафтунаи бурдагӣ запас карда мондагӣ, Али Исмоилҷон, ма як нимча калуч. Мафтуна, Оишагул, шукри худои ҳамсояҳо мебинем, медонем. О, ҳамсояҳоя мебинанд, ҷаҳонбинишон васеъ, ҳама ҷой медонанд охи. Оишагул. Али фаҳмидем? Як Исмоилҷон калучош деҳқонӣ, шодӣ шодӣ мегӯянд, то як сола маси калуш мепӯшем. Ҳо, шодӣ шодӣ, калуш як сол маси калуш. Мафтуна, акай Али мӯзара мегира, мебара, калуш мекуна, мепӯша. Оишагул, Мафтуна, ай куҷои Тоҷикистон? Оишагул, Мафтуна, шумо аз куҷои Тоҷикистон гуфта истодед? Шодӣ шодӣ намедонистен шумо? Мафтуна, Исмоилҷон дар ҳама эфирҳо калучоро медозад, пешина мегардад. Ман як линча калуш дорам, гуфтам Исмоилҷон охи. Исмоилҷон, ман ҳам мӯза мегирам, ҳам калуч. Мафтуна, Оишагул, ай Ваҳдатҷон. Мафтуна аз Ваҳдатҷон, ҳамсояшон будем, медонанд охи. Мафтунаи расму русуми ҳар куҷо, ҳар тараф, ҳар минтақа, ҳар хел ку охи Мафтуна. Буд пеш 15 нол бошад. То аср. Оишагул, шумо Тоҷикистон? Шодӣ шодӣ, не апа, нафаҳмидам. Модар рӯмоли сафед мекунанд, тамом. О, медонам ки ҳам ҷои шумо рӯмоли сафед тамому бо ҳаваям иқа бисёр намекунанд ку, ҳами 40 рӯз бошад, чанд рӯз бошад. Исмоил, Мафтуна, ин дафъа аниқ рафтум, файрон накунен ма. Майли, майли, Мафтунаҷон. Мода пешин шуд хай ҳамада. Исмоилҷон, Мафтуна, зато калуч намезанам. Як пар калуч худаш 50 сомонӣ, аю хариданда гирам намешавад. Влог диля братишкаи вандам, чӣ хеле чӣ хеле дига, саломатиҳо хубай? Оишагул, Мафтун, ҳо Мафтун. Умаралӣ, вай офарин, ман ба гардум дилам танг мешавад, бо и ба хоб мекуна, ҳам мегарда, вое. Ҳо, Али анамхе, шодӣ шодӣ, ҳо апа. Мафтуна, Оишагул, файрод накун, ман нестам. Диля, Мафтуна куҷо? Диля нав омадам, Мафтуна, куҷо рафтестен? Куҷоистен? Диля гап дора. Диляҷонам деҳқониҳошон хушрӯ, ранги деҳқониҳои Мафтуна. Исмоилҷон, Мафтунара ин дафъа аниқ тайёқ шарак карда сураш мекунем ва мерава. Не, инхел накуне, не. Али ҳайрон шуданд ки ин Исмоилҷон чӣ хел шабу рӯз калуш мепӯшад. Исмоилҷон, Исмоилҷон, созин хубем гуфте, аниқ тайёқ шар. Исмоилҷон, шумо гап занед, мо афқот бардоштаистем. О, гирифта бен охи афқота, Исмоилҷон. Исмоилҷон, апаҷон, дили апаҷон, созакен, хубакен, хуш омаден. Оишагул, ҳо бирафт пешинта хон, гунаҳҳота нагирем, бо биё. Али Исмоил ба арӯсо дар бӯи калучуд маст намешава, брата. Исмоил арӯсо ба бӯи калучуд маст намешава. Али зиқ шуданд, ки арӯсои Исмоил гурехта нараванд бо Исмоилҷон. Ду каса кем дар як табақи калон бардоштам. Охай биёрем инҷа, мо як гала кас ҳама каса мехӯрем. Охе 5 кас будем инҷа ба. Али Исмоилҷон фаҳмидӣ Али чӣ гуфтам? Ойшагул апаи Ситора, мо як куртаи паплина чанд сумӣ медӯзем? Ойшагулҷон ҳар хел медӯзам. Сангдорош қиматтару бесангош арзон. Агар попур дошта бошад, бо ҳамон пули попур қатъи зиёдтар мешавад. Блог диля не, ба бӯи назки маст мешаванд. Диля, диля гап мезанем. Ойшагул, Исмоилҷон хӯрок чӣ кардед? Исмоилҷон чӣ бардоштаст ин табақ ба? Кани гап зане инҷа. Яке маъқул шавад мерем ҳама каса. Али руд сафед тоқахӯр нашав Исмоил братам. Исмоилҷон Али ва ё бо ба ҳамо бӯи калуч катима истодянд. Фахр мекунанд. Духи зӯрай ку. Арӯсашам бӯи калучаш қати чӣ шудагӣ? Ошиқ шудагӣ. Али духи зӯр маъқул ҳамо арӯсо ба охир. Исмоилҷон хуншӯрбо будай, биёен ҳеҷ кас нест, ду касакем. Ана хуншӯрбо ё хомшӯрбо? А гӯштоша роӣ куне Исмоилҷон, ман гӯшта дӯст медорам. Қа шӯрбои нағз намебинаму гӯштоша нағз ина. Гӯштоша фақат да ман роӣ куне. Инҷа гӯшт мехӯрем, гуфтем ки апаи Соима гӯшта гирифта рафтам. Исмоилҷон хуншӯрбо будай, биёен ҳеҷ кас нест, ду касакем гуфтаистодем. Али фаҳмидем, Ойшагул фаҳмидем? Гӯштоша ҳозир мебиёрам мехӯрем. Ё ранги апаи Соима кунем, рафта гӯштое дузем. Салом ба ҳама, лайк 17. Валейкум салом, рисуем меси, хуш омадем, раҳмат барои лайк. Аз бари боло гузарем. Исмоилҷон хоншӯрбо мегӯянд, хоншӯрбо мега, чӣ мегӯянд? Ҳам хеле хом шӯрбо, хом ме. Ойшагул, манам шӯрбо кардум, дилам накашид истодааст. Барои чӣ Ойшагул нахӯрдем? Пиёла чиза бисурдако қати. Чи як ҷоя. Ойшагул манам шӯрбо кардам. Али хомшӯрборо бупаз ба мехӯрем. Хом-хом мардум да шӯрбо ба нате Исмоил брат. Мафтуна. Ҳе бидави ман деги афқоти Исмоилҷон дузидам. О дави. Гӯшташа да ман сен мафтуна гӯштакоша мехӯрам. Ойшагул ман гӯшт қати ҷӯра нестам. Чӣ хел аст? Ман қа гӯшта нағзе мебинам ки сахт нағз мебинам. Фақат ҳола ҳамин гӯшт бошад. Бачаам сеташ да худам рафта гӯшта дӯст медорам. Духтари калонем намехӯрад, гӯшти моро мехӯрад. Ойшагул ман гӯшта ҷӯра нест, ман худам тоқа дилам намекашад. Ойшагул биёрен охи инҷа ҳама каса мехӯрем. Мафтуна Ойшагул манам гӯшт қати ҷӯра нестам. Исмоилҷон одами бисёр ад ба мазза мегузарад ки гирен гирен рисуем беси бародаро канали мара дастгирӣ кунед, обуна шавед, ман ҳам мешам. Рисуем месте дастгирӣ кунед дӯст. Диловар Таҷик ман омадам. Хуш омадед Диловар Таҷик. Зан Диловар хуш омадед. Мафтуна гӯштош ай шумо ош ай масторамо. О гап нест, чӣ хел нағз. Ҳам табақи зур ёфтум. Якта афсунам сабзия намехӯранд, ман сабзия нағз мебинам. Оша ки кашидем, фақат сабзиёша ман мехӯрам, биринҷоша бигам ман ту қади ҳам табақ мешам. Сабзӣ намехӯрад, гӯшт намехӯрад. Исмоилҷон мафтуна гӯшот дар даруни эфирай чӣ? Мафтуна хуш омадӣ зани Диловар омад. Оҳ, ам хеле занаки гӯшт нахӯра бақ мешавад. Ҳа, ҳам хел. Агар не мо беақлем. Исмоилҷон, Али кам расход гӯшт нахӯраву. Мафтуна, акай Али, мо мусафедомона бой мекунем. О, рост, Мафтуна. Исмоилҷон, хоб. Ойшагулҳо, рост. Исмоилҷон, ма хаёлам одами бисёр бошад, табақҳои калонро бардорӣ, дасти ҳама бошад. О, бо иштиҳо тезтар мебиёд. Ойшагул, Али, гӯшти бисёр нахӯрем, духтарора тез пир мекунад. Ва Али рисуем, апа, ключ бидем, охи ҳамдигарро дастгирӣ кунем. Рисуем вместе. Ключ надорам, додари азиз, бовар намекунед, надорам. Ютуб гирифтагӣ ключи мана. Берӯз Шукуров, салом. Валейкум салом, Берӯз Шукуров, хуш омадем. Диловар, Мафтуна, ин модари Сумайя эфир накард чӣ? Имрӯз накард, намедонам. Мафтуна, Ойшагул, авқоти табақиро ёд кардаме, аҳли оила қатӣ. О, маза мешавад, ҳама каса мешинем, мо амхе табақи калон дорем. Аввал ба ҳама каса оши палов амхеное мехӯрем, ки ба маза мешавад, ки оши як ба як мекунем. Худо ба шукр. Мафтуна, ин модари Сумайя эфир накард, гуфтаистонем. Диловар, Исмоилҷон, Оишагул, одам бисёр анда ба мазза мегузарад ки. Мафтуна, намедонам, зани Диловар. Исмоилҷон, ман 4 сол шуд, ки одами бисёрӣ нахӯрдам. Ва Исмоилҷон, влог дила, аку мо урусем, гӯшт нахӯрем. Мафтуна ТВ. Боз инҷа телефону заряд мемонем, даши суҳбата давом метиҳем. Чӣ хату хабар, Ойшагул? Мафтунаҳо, ман задем. Мафтунаҳо, ман дар тоҷик. Диля, чо кардӣ, гуфтастам. Мафтуна, Ойшагул, мо хонаи хуштоманда бисёрем, ба мазза мехӯрем. Сер нашем, ба мазза мегузарад ки. Влог дила, Исмоилҷон, худат тоқа зӯр нест, гӯшакҳои болоша мехӯрӣ, гӯштакҳои болоша мехӯрӣ. Берӯз Шукуров, ман сообщество кардам, диден, бо имшаб плейлистатон дидам. Раҳмат, Берӯз Шукуров, раҳмати калон. Дастгирӣ кунед, соатон буд шад, худо хоҳад, бо дастгирӣ мекунем. Исмоилҷон, ман ба ягон рӯз сиқ мешавам, як дег мекунам, ба ҳамсояма зора кардан меорам, дар табақ мебардорам, мехӯрам. Ойшагулҳо, Исмоилҷон, худам тоқаём, ҳама чи серӣ пуря, ҳеҷ ка неста ки хӯрад. Влог дила, Мафтунаҷон, ҳеҷ чанд рӯз шуд бекор нестам. Қариб кораи сабук кардем, Дилаҷон. Меҳмон омад? Обуна шавед, ман ҳам мешавам. Диловар, морам дар хонаи хуштомонам бисёрӣ, ҳама каса мехӯрем. Мо ҳама чи афсуно ҳар куҷо паҳншудагию, як як ягон чӣ бошад, ҷамъ мешем. Исмоилҷон, дили апаҷон, ман желудкаи дар мекунад, желудкам дар мекунад, гӯшти бисёр мумкин нест хӯрд. Картошкаҳоро чинден ё не? Помидорам гул мекунад. Помидорам қа қимати шудагӣ ки. Ойшагул, Мафтуна, хонаи хуштоманат дар Москва? Умарали, границаҳо кушода, мо тӯй худо хоҳад насиб тӯй бошам, дар тӯй чанд вақт шуд нест. Дила, меҳмона гусел кардем, соати 3 шаб гусел кардем, ба хоб рафтем, нав ай хоб хестем. Хай, ҳай омада рафта бошанд, хуб. Оли оҳиста оҳиста бо чӣ мекунем? Меғондонем. Мафтуна ТВ, Ойшагул, не, Тоҷикистон да иҷама мусафидум ҳеварнум тамом. Ойшагул, ай марам мумкин натя. Исмоилҷон, желудкам касал. Манам ба мумкин нест, желудкам касал, гуфтаистонем. Мафтуна, ман сида Тоҷикистон мерам. 30-уми ҳамин моҳ? Чӣ хел нағз, Мафтуна. Хурсандӣ ку, Ойшагул. А, фаҳмо, Мафтуна. Дила, не, Мафтуна, гули хушрӯ кадай, ҳозир гулаш қоқ шавад. Али, модари ҷон, ай куҷои Тоҷикистонен? Ман аз Панҷакент, Али. Шумо аз куҷо? Тӯй куҷое бошад, мерам, Али. Мафтуна, ай мо гул накардай, Диля, ҳозир. Дер шинондем ба фикрам, а, Мафтуна? Картошкаи мо гул карду, ҳоли нав гул кард. Ҳоли чанд вақти дигар дар кор барои қоқ шудану кандан. Исмоилҷон, Али, 100 одам мумкин ай, дар тӯи мо қариб 300 касем. Сурмон мекунанд, раҳмон наметиҳанд дар тӯйтон. Ҳозир 100 кас мумкин, Мафтуна. Агар духтуро иҷозат диҳанд, Ситорамо. Фаҳмо. Али, граница маҳкамай, ба мошини бобид мерем, Мафтуна. Иҷозат метиҳанд, агар срокатон майда бошад, Мафтуна, духтуро иҷозат метиҳанд. Калон бошад, не, ба фикрам. Али, ма ай Кургантепа, ай Кургантепа мерам. Ма ҳам Қурған рафтагӣ, фақат аз пеши ҳайкали Исмоил дора ку, ҳамҷо гашта, хе даруни Қурған надаромада, шаҳри Туз рафтагӣ. 44 чашма зиёрат рафтагӣ будем. Қурған ба хешумо ҳастанд. Бахш Қурған ҳамҷо хеш дорем. Ойшагул, манда бисёр чизо мумкин нест, айне ки ман чизои хунука мехӯрам. Ай, нахӯрен охи, Ойшагул. Исмоилҷон, Мафтуна, брат, нарен, зарра дорад самолёт. Ойшагул, Мафтун, ба Тоҷикистон эфир медароӣ? Агар связь хушрӯ бошад, медарон, Мафтуна. Мо намедонем Қурғана. Умаралӣ, ман дар туюм 1 миллион одам мумкинай. Ғамша нахӯр, Исмоил, брат. Лок дили ай дастаи кора агаратом надаромада, Мафтуна. Исмоилҷон, амаи ма ҳамҷа дай Қурған. Ана ману Исмоилҷон мерем, Мафтуна. Ойшагул, не, ай куҷо эфир тамом? Тоҷикистон ки рафтем, эфир тамом мешавад, Мафтуна? Охи, эфир дарои инқадр суҳбат кунем. Ҳа, агар чи связь хушрӯ бошад, медароем, набошад, ҷими макак мешинем дия. Ҳамин сел мегафонам тамоман Ютуб даромада намешавад. Тамомани тамоман. Одноклассники инқа мешаду имо. Диловар Таҷик, имрӯз дар ахбор гуфт, ки одамой банд монд.